21 декабри соли равон раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бо мақсади шиносоӣ бо рафти корҳои созандагию бунёдкорӣ ба шаҳри Леваканд сафари корӣ анҷом доданд. Нахуст раиси вилоят дар ҷамоати деҳоти Гулистони шаҳри Леваканд аз рафти корҳои сохтмонии гармхонаи инноватсионии доим амалкунанда ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Саймумин Давлатов дар масоҳати 10 гектар замин бунёд гардида истодааст, шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки корҳои сохтмонӣ аз ҷумла бетонрезӣ дар майдони 1 гектар оғоз гардидааст. дар назар аст ки моҳи марти соли 2023 марҳилаи якуми гармхонаҳои мазкур мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда киштии маҳсулоти зироату полезӣ асосан помидору бодиринги барвақтӣ ва картошка кишт карда шуда ба бозорҳои вилоят бароварда мешавад. баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин гармхонаи доимамалкунанда 100 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин карда мешавад. раиси вилоят ба масъулин ҷиҳати дастгирӣ ва ҷалб намудани соҳибкорон ба корҳои созандагию ободонӣ дастуру супоришҳо дод. сипас раиси вилояти Хатлон дар маркази шаҳри Леваканд аз рафти корҳои сохтмонию ободонӣ аз боғи фарҳангию фароғатии шаҳри Леваканд боздид намуд. боғи фарҳангию фароғатии шаҳри Леваканд соли 1972 таъсис ёфта 10 гектар заминро дар бар мегирад. зимни суҳбат Қурбон Ҳакимзода раиси вилояти Хатлон бо сохтмончиён таъкид дошт ки онҳо бояд ба сифати кор, зебоии иншоот диққати махсус диҳанд то он барои сокинони шаҳр солҳои дароз хизмат расонад. дар идомаи сафари кории худ раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода дар деҳаи устодтоймаси ҷамоати деҳоти ваҳдати шаҳри Леваканд бо рафти корҳои сохтмонии фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди мурғи хушкзод шинос шуд. сохтмони фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи хушкзод соли 2022 оғоз гардида аз сехҳои мурғи марҷонпарварӣ, сехи мурғпарварӣ ва истеҳсоли гӯшти мурғ иборат мебошад. корхонаи мазкур иқдом гирифтааст ки сохтмонро дар рӯзҳои наздик ба анҷом расонида, саршумори мурғро ба 45 000 сар расонида, истеҳсоли гӯшти парҳезиро дар як сол то ба 135 тонна расонад. сипас раиси вилояти Хатлон ба хонаи шоири маъюб Алиҷони Сарбандӣ ташриф оварда аз ҳолу аҳволи ӯ бохабар шуд. зимни суҳбат Алиҷон Сарбандӣ иброз дошт ки дар замони ҷанги шаҳрвандӣ тири дайду ба сутунмуҳраи ӯ расида инак тақрибан 30 сол мешавад ки бистарӣ мебошад. раиси вилоят зимни суҳбат ба эҷодиёти шоир баҳои баланд дода, иродаву матонат, рӯҳи шикастнопазир ва муборизаи ӯро намунаи ибрат барои дигарон хонд. дар фарҷоми суҳбат раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ба масъулини шаҳри Леваканд ҷиҳати дастгирии ҳаматарафаи шоири маъюб Алиҷон Сарбандӣ дастуру супоришҳои мушаххас дод. ҳамзамон ба онҳо тӯҳфаҳои раиси вилоят расонида шуд. Фарида Баротова, Толиб Толибзода, Хатлон.